ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд мошинои нав роӣ кардам ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охали мошинои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шад дар WhatsApp имо экран буда роӣ кунем. мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст Toyota Camry 2, Toyota Corolla, Opel Astra, Daewoo Nexi ва Daewoo Matiz ва Opel Sedan, Opel дигар намуд аст ки бо нархҳои арзон ва инчунин VAZ 07 аст ки бо нархи арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кур аст. мо дар видео оянда ҷудо карда бартон пешкаш мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 164 сомонӣ. оша навори имрӯзаро сар мекунем, то охираш тамошо кунем. маромад рафтем. дӯстони азиз, бояд реклама дига аст ки барои хубии шумо аст ки компания грузоперевозки аз территорияи Москва ва Московский област. и ами ака уже қариб ки ҳар ҳафта бор ва Ториксон рейсшон тез пур мешавад. мақсад ки боршон тез камазо пур мешавад. ҳамин ҳафта уже боршон уже раки мекунад шахсоне ки мехоҳанд ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, Рудаки, территорияи Регар, Хоб, Уяли, Қумсанги, шаҳри Кулоб, Данғара, шаҳри Бохтар, Восе, обшин ба территорияи Тобе марказӣ, Душанбе ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон 25 та ноҳияш мебаранд. якум камази аст ки ба территорияи Хатлон ба ҳамаи ноҳияҳош яъне ки бора бурдан мерасонанд. яктам хали компания аст ки ман дигар хали компания дидагӣ нестем. ин ҳамин ҳафта уже мақсад ки боршон уже раки мекунад, уже ҷо дора метавонед ки шумо айҳози бортона роӣ кунед. компания ака Ёқуб аст ки одами боварӣ аст ки зиёда ай 7-8 сол аст ки таҷрибаи корӣ доранд. агар шумо аз номи канали мо гап занед ба шумо скидка мекунад ва инчунин мошини майдаам дорад ки мошини майда кади бори шуморо рафта аз ҷои кортон, аз ҷои хонатон рафта худашон мегиранд. нархаш айрӯи кило вобаста мекунад. агар шумо аз номи канали мо гап занед ба шумо скидка мекунанд. маромад ба шумо тавсия медиҳем бортона роӣ кунед. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии имрӯза аст Toyota Camry 2 аст ки намхали свето. соли барои 2010 солае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. авбиё мотор 2.5 литра, коробка автоматаи саистани мошин мегӯяд беҳтарин ай. мошин 1 сола танировка дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 диска, салон тоза, кондитсионер, электропакет ҳама чӣ обшив дорад. хай мошинои мултирӯ обшив лифт ҳама чӣ ҳастай. хоб, нархша мега 140 та мегем бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар Душанбеда. 140 та бо шахсони харидори аниқ боша мегӯяд савдо дорад. рақамҳо дар поини видео аст. шахсоне ки мегирем метавонед ки аз ҳамин рақамҳо маълумотҳои пурраша гирем. фақат одамони харидори аниқ мега занг зада беҳуда мегӯяд нороҳат накунед. маромад дӯстони азиз, метавонед ки бештар маълумот чак гирен ва лайкҳоро гузоред. аз куҷое ки ба шумо мошин дар кунад нависед, мо пешкаштон мекунем. мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla аст ки соли барои 2005 солае ки ҳам газ ҳам бензин дорад. моториш 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега гази евро 4 ҳам дора мегӯяд, 5 моҳи дига ҳуҷҷат, коробка автомат, электропакет, кондитсионер экономни, мошинча мегӯяд нахадба астай. 4 та баллон шавсода астай ва дӯстони азиз мошинча обшин мақсад ки созга тоза гаштаги аст. хай бухтон маълумотҳои пурраша мегирен. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе нархаш мега 66 та бисёр не ягон сумша арзон мекунем. фақат илтимос мегӯяд харидорои аниқ занг занед. нархаш мега 66 та бо ягон сум муомила мега 2005 сол мошин дар территорияи Душанбе. хай рафта аз пеш бинем бо хай қадчон муомила кунед. фақат харидорои аниқ мега беҳуда мегӯяд илтимос нороҳат накунед. дӯстони азиз, шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад роӣ кунем. мо дар видео оянда инамхе рекламаш мекунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Avalon аст ки соли барои 2007 солае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. авбиё моториш 3.5 литра, коробкаш автоматаи саистани мошин бадурон беҳтарин ва беҳтарин ҳолатошай. мошин 4 диска, 4 баллони 90%, салон тоза обши ҳама чӣ дорад. раднои краса номеро транзит. 2007 сол Toyota Avalon мошин мегӯяд беҳтарин ҳолат дай. нархша мега 95 та мегем бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи пойтахтда. хоб, шахсоне ки ҳамхали мошинро агар мефаҳмед, агар ҳай кардаги бошад, мошинчаи хуб аст ва нархша мега бо арзон мекунем. омода мегӯяд аз пеш бинед.
خب رقمش را در پول مگافون است کار میکنه میتونید که زنگ زدن معلومات پورا و انیشا گرفت فقط لایک را فراموش نسازید. میگذاریم بعد چهارم ماشین فروشی اوپل استراجا است که سویتوی سریبری است سال بارویشش 1998 است که همگاز هم بنزینش کار میکنه. موتور 1.6 لیتر коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 100% хадавои кадаги газ бензин мега кор мекунад. мошин мега 4 та электропакет, 2 таш мега абагирев сидени дорад. хоб 4 электропакет ва 2 скамейко пеш мега абагирев сидени дорад ва мошин мега вариантои алиша маста метавонед ки вариантои худтона пешниҳод кунед. нархаш мега 42000 сомони аст бо арзон мекунем ва мошин дӯстон азиз дар территорияи душанбеда. мошини имрӯзаи мо бисёршон аз душанбе аст ки хай шахсоне ки мегирен рафта аз пеш биред барое ки чӣ маълумоте ки соҳиби шумо додага аст мо ба шумо расонидем. агар ягон маълумоту иловагӣ хоҳед фаҳмидан марамат ё ки занг занед ё ки рафта аз пеш биред. дӯстон азиз кадом маркаи мошине ки шумо агар харидор ки бошед аз куҷое ки мехарен номашо нависед мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс аст ба дронки сечка биёмни соли бароишаш 1999 аст ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад. моторуш мега 1.9 литр ам хе гуфта ҳисобиш коробкаш автомата ҳолати мошин мега беҳтарин ай. мошин мега танировкаш 1 солай, моторуш мега беҳтарин. хоб коробкаш аст балон мега 80%, опшин мошин мега 100%, хай 4 диска амаш қоидавӣ. мо метавонем ки маълумотои пурраша боқӣ мондаша ай соҳибаш гирен коробкаш автомата моторуш 1.9 ҳамин хел наистан хай мумкин хато ё ки роста иша бо ани хада мегирем. хоб нархи мошина мега 68 та мегем бо арзон мешавад ва дутон аз ин рақамошо рақамҳои мегафон астай. номеро транзит ай мошин бардрон дар тарафҳои шаҳрда. рақамошо дар мегафон фақат харидори аниқ мегад умуман алиш намешад то қас суми холӣ метавонем маромат занг занем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Daewoo Matiz аст ки бо нархи арзон намхели светои намхели сауз. соли бароишаш 1999 аст ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад. объём моторуш 1 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бадрон 4 диска хай салон шофта краскаш намхели мошин хай камбудиша нафтай мо метавонем ки маълумотои пурраша гирен. нархи мошина мега 17000 сомон аст бо арзон мешавад. мошин дӯстон аз инашам дар территорияи шаҳр аст то қас суми холӣ алиш палиш намешавад. метавонем ки бо маълумотои бештар агар фақат суми холӣ марамат занг занед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Opel Astra F аст ба дурон ки дар кузифи седан светои вишнои олучаги свед. соли бароишаш 1990 аст ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекард. моторуш 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 калпакои прастои раднои краска намхели свето. мошин хай ҳолати назур на миёна мақсад ки ҳолати миёна баге назур на безе опшин ҳолати средня хай камкам мелич кор дорад не ки ба хайрай хай нархҳои ю ҳамин хелай. нархаш мега 16000 сомонӣ бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол дар территорияи шаҳри кулобда қарор дорад. нархша мега 16 та мегем бо ягон сумша мегзарем. хоб рақамошо дар поини видео аст. шахсоне ки мехаред маромат бо занг занем маълумотои пурраша аз рақамошон гирем. фақат лайкора занем фаромӯш накунед. агар имконият бошад навора падилшаш кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexia аст ки соли бароишаш 1996 ҳамгаз ҳам бензин дорад кор мекунад. моторуш 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дискаҳои прастой 4 балонаи ҳолати корӣ хай бамперош кор доштай. хай нархи мошин мега арзон мекунем мега мақсад ки хай расходоша бо мекунехтон. нархи мошин мега 10000 сомонӣ арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара. 10000 сомонӣ хай бамперош кор дошта ки нашод ҳуҷҷат ва дигар чиз ягон чи гуфтагӣ нест бо метавонен маълумотои пурраша гирен. дӯстони азиз шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад маромат рӯй кунем мо рекламаш мекунем лайка занем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон ки Opel Vectra A аст ки намхали светои вишноӣ. соли бароишаш 1990 аст ки ҳамгаз ҳам бензин кор мекунад. мотори 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ бардурон. нархи мошин мега 12500 сомонӣ бо арзон мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдатда. шахсоне ки агар харидори аниқ бошад мега мошина мега аз пеш омада бинед мега бо муомила мекунед. ина рақамҳои мегафон дар поини видео
12500 сомонӣ савдо дорад. Бештар маълумот аз соҳибашон. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии советский ҳастад ки бо нархи арзон ва 2109. соли барои 2000 сол ҳастад ки ҳамгаз ҳам бензин кор мекунад. мотори 1.6 литра, коробка механикае, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникае. баъдро мошин мегӯяд соза мақсад агар солшам агар кӯна бошад ки мошинои агар советский бошад ки соза мегӯяд. нархшда арзандае. нархи мошин мега 7500 сомонӣ аст. бо арзон мекунем ва мошин баъдрон дар шаҳри ваҳдат дае 7500 сомонӣ бо арзон мешавад. ҳастай рақамошон мегафон дар поини видео кор мекунад. метавонед ки маълумотҳои пурра ва аниқша ай рақамошон гиред. дӯстони азиз, мо барои шумо монтаж мекунем, меҳнат мекунем, я лайки бепула гузорем фаромӯш накунем ва агар аз куҷое ки аз кадом маркаи мошине ки дар кор ки боша ба шумо дар комментария нависем, мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. фақат лайкора гузорем ва навора политаша ки чӣ мошине ки дошта бошем барои фурӯшӣ рой кунем, мо рекламачаи чоткаш мекунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 ҳастанд ки светои сафед, мошинои молодежни, мошиное ки арзон ва ҳамин шахсоне ки бисёр хоҳиш мекунанд. мошини советский. соли барои 1998 ҳастанд ки ҳамгаз ҳам бензин дорад. моториш 1.6 литра, коробкааш механикае, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин баъдро мегӯяд мақсад ки соза мегӯяд 100% заводӣ, фақат камбудиш ки як краскаш мекунӣ тамом. камбудиш мегӯяд фақат краскаи холияи мошин хеле ки дасти як одам да гашта мақсад ки созае. нархи мошина мегӯяд 6000 сомон мегӯяд бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвонда. агар харидори налич бошад мегӯяд бо ягон сум соз муомила мекунем. хоб ин рақамошон аст. рақамҳои мегафон кор мекунад. шахсоне ки мегирем метавонед ки маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамошон гиред. то қасуми холӣ алиш намешавад. марҳамат занг занед. дӯстони азиз, ин буд ҳамин мошине ки пешкаш додем. то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.